Вазорати тандурустии Қирғизистон мегӯяд имрӯз дар ҷаласаи ҳукумати кишвар эҳтимоли эълони вазъи фавқулода дар ду шаҳри бузурги Қирғизистон баррасӣ мешавад. Муовини вазири тандурустӣ Мадамин Қаратаев иброз дошт ки ҳукумат аз афзоиши ҳодисаҳои сирояти коронавирус дар шаҳрҳои Бишкеку Ош ва вилоятҳои Чуй нигарон аст. Қаблан вазъи фавқулода дар як ида шаҳрҳову вилоятҳои Қирғизистон ҷой дошт, вале дар моҳи май қатъ карда шуд. Рӯзи 24 июн ҳайати ҳукумати зери раҳбарии президенти Қирғизистон Соронбой Ҷембеков ба Москав барои ҷашни 75-мин солгарди ғалаба бар фашизм сафар кард. Вале ду узви ҳайати Қирғизистон гирифтори COVID-19 буданд. Аз ин рӯ ҳаят фавран ва дар шакли комил ба Қирғизистон баргашт. Имрӯз тафтиши вазъи сиҳати Ҷембеков нишон дод ки ӯ бемор нест, вале чанд рӯз гӯшанишинӣ хоҳад кард. салом, агар хату хабар мехоҳед мо дорем. Навиди бомдодӣ, сархати хабарҳо, ахбори Тоҷикистон ва ҷаҳон, гузоришҳо ва таҳлилҳо. чӣ мегузарад ва чаро? донистан фаҳмидан аст. замима ё апи моро бигиред.